Мактабаш, муаллимаш. Модари Бишарифаи Ғӯрамарг як ҳафта боз гирьяи ҷонсӯз мекунад. Духтараш субҳи 16 сентябр дар рӯи ҳавлиаш аз зарбаи снаряд ҷароҳати вазнин бардошт ва баъди чанд соат дар бемористон даргузашт. Рӯзи сахт намебуромдаги. Қангас кунам, онда зарбаи чиз чарахсиш расидим бача. Чарахсаш. Гуфта, мошин тайёр буд, то дидан як минут. Ҳам ту буронду сор шуд, мешудагӣ будем. Ана сони духтарча гурехта бурафтозаги, як хона чизе бо гашта омда даромдаасти, даром надаром ба ашкор кунем, ҳама ҷо, ҳама ҷо тӯшуку, якташ рестагида, якташ реста, ҳами тахти пушташ даромдааст. Ба ғайри Бишарифа, модараш Мухбира Бобоева аз гарданаш захми сабук бардошт. Арӯси хонавода Дилноза Дадобоева бо ҷароҳати вазнинтар дар беморхона аст. Вақт шудагӣ, қавати анвор ки омда, манами ҳаво задагӣ, ҳамиҷа зада зарамат, кафидагӣ, кафидагӣ, мана ягонта оинаҳои сиҳат не, ҳама ҷо шикастагӣ, мани деворҳоя пӯши кардаги, мана вай девори утон, агар вай бинед, ҳама ҷо номпар задагӣ бинед. Агар вай девор намебуд, пушташанда картанда 10 кас шиди будия, 10 кас, ягонта одами дуруст намемонда, девол доштагӣ. Бишарифа агар зинда мебуд, имрӯз мисли дугонаву ҳамдарсҳояш ба мактаб мерафт. Вай дар синфи дуввуми мактаби рақами 5-и ҷамоати Хистеварз таҳсил мекард. Устодонаш мегӯянд, дониши хубу ахлоқи намунавӣ дошт. Фантазияи худам бой дошт. Ана ҳамин кӯза ва гуле, ки дар назди расми ӯ гузоштем, бо дастони худи Бишарифа се-чор рӯз бештар сохта шуда, барои муаллимаш ҳадя кардааст, ки синфшонро оро диҳад. Ва гарчанде ки ҳозир гулҳои табиӣ хеле ҳам зиёд ҳастанд, мо тасмим гирифтем, ки гулҳои худаш сохтаашро дар назди расмаш бизорем. Ин талафот барои мо хеле ҳам гарон аст ва хеле ҳам вазнин аст. Аз ин мактаб Мубина Раҳимови 17сола низ захмӣ шуда, бо ҷароҳатҳои вазнин ҳоло дар беморхона аст. Рӯзи ҳодиса ба ҳавлии оилаи Раҳимовҳо як снаряд афтидааст. Дар натиҷа ғайр аз Мубина, бародараш Ҷаъфар Раҳимови 22сола, модараш Гулчеҳра Раҳимова ва бибиаш Файзинисо Раҳимоваи 78сола бо захмҳои шадид дар бемористон бистариянд. Вале аз ин ҳодиса холаи Мубина Савринисо Ҳоҷибоеваи 60сола ҷон ба саломат набурд. Вақте ки кӯчаи ҳамсояро таркиш мешавад, ман аз ҷоя хеста, хоҳарама, хоҳари калониш, як хабар гирам, гуфта, давида мебиёд, ки ман ҳамин ҷо мебиёд, ки ман ҳамин ҷо, ман ҳамин ҳамин сутун, кӯчаи шумо штид ме, ки мегӯяд, ҳамин ҷо метаркад, ҳаминҷо гарданаш задагӣ, акала монда инҷо, фикрам, ҳамин вай мешавад. Ҷо ба ҷо вафот мекунад. Келинаш 15-та захм мешавад. Хоҳараш, хоҳари гӯё ҳамсари ман, почкашону дасташону оям панҷта ё шишта раскока мерасад. Ба нақли сокинон, хунпораву снарядҳо асосан ба маркази ҷамоат ва дар дурии то 5 километр аз марз афтодаву маргу осеб оварданд. Бошандагони ин минтақа мегӯянд, низомиёни Қирғизистон эҳтимол мактаби рақами 40-и ҳамин ҷамоатро ҳадаф гирифтаанд, ки снаряд дар наздикии он таркидааст. Дар паҳлӯи мактаб мағозаву дорухонаи Ҳоҷи Ҳасан зиён дида ва чандин нафар захмӣ шудааст. Тахминан соатҳои 8:15 ҳамин таркиш ба амал омад. Ногаҳ мо ягон хел огоҳӣ надоштем, ки хел ҷанг мешавад. Ҳама истиқоматкунандаи ҳамин маҳалла аз паи зиндагии худ буданд, намедонистанд, ки ягон хел ҷанг, ягон хел, би ягон огоҳӣ ҳамин ҳолат шуд. Бибин, ҳамаи шишабандиҳо расво шуданд, чор панҷ нафар захмӣ шуданд. Бумбасти инҷо зад, аввал тир магазин бумбасту, ҳамин якта бачаи мошин зада буд, хунолуд омад. Дойди хаста баъд об рехта шуштем. Вай дошта истодем. Гашта сони баъд аз як ним соаташ ама гумбаҳ шуда буд ки баробар хеста берин бирондем. Ҳама тарсидем. Бачаҳо гӯшаш нашуд, ҳама тарсида, духтарон тарсид, мардаш нашуд. Намояндагони ҳокимияти маҳаллӣ мегӯянд, ин ҳамлаи ногаҳонӣ сокинони калонтарин ҷамоати Тоҷикистонро ба ташвиш андохт ва дар фикри ҷон ба саломат бурдан шуданд. Аввалан оғоз карда аз тарафи Қирғизистон ба тарафи мо тирпаронӣ бо снаряд задан дар ҷамоати деҳоти Хистеварз мушоҳида карда шуд. Чанд панҷ маҳаллаи наздисарҳадӣ дорем. Аз он ҷо кӯдакон, занҳо, калонсолонро мо ба ҷойҳои бехавф бо супориши Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба ҷойҳои бехавф кӯчонида шуд ва баъдан вақте ки муноқиша давом кард, бо боқимондаи аҳолӣ умуман 38 225 нафар мо аз ҷамоати деҳоти Хистеварз ба ҷойҳои бехавф кӯчонидем. Сокинон ҳам минтақаи партоби гулӯлаҳоро ба ҷониби Қирғизистон ишора мекунанд. Арқа наздик мо мо мани дуюм арқа мегӯяд ку, якум арқа ман инҷа, дуюм арқа ман онҷа, ами тараф омдагими яхирон мегӯяд ки яки задиги ҳаво ки мебод, мегӯяд ман аён задиги ман задиги қавити ман анор ки омда анор ман биём шохҳои анор, анори тар кандуши шохҳо ман сӯхтагӣ ум бикард, мегӯяд сип сиё ҳама ҷо дуд шуд, мегӯяд. Рӯзи 16 сентябр дар аксари манотиқи марзии Тоҷикистону Қирғизистон муноқишаи мусаллаҳона сар зад, вале сокинони ин ҷамоати марзӣ мегӯянд, дар гузашта маҳаллаҳои дохилӣ осеб намедиданд. Рухдоди ин ҷанг онҳоро ваҳшатзада кард. Мо ки ҳамсоя ҳамин чӣ хел, ҳамин ҳамсоя ки чӣ хел, мо омадем ҳамсоя ки ҳамин хел будем. Ва бозорҳои мо меомад, бе бозори мо зиндагиш намешавад. Панҷшанбе меравад ва қистакӯз омада харид карда меравад. Моям вақтишанда мебуромдем кӯҳба, сайри лоло мебуромдем. Хе гапо набуд. Ин қирғиз мегуфтему, қирғиз мегуфтему, қирғизам мо боем мардуми мондаам ҳар хеле шай кунем. Хай, талаби ман чи? Талаби ман ҳамин ки дигар ҳамин хел ҷанг нашаваду ин бачаҳои ёш рӯзиша бенаду набираҳом ҳаст, онҳо ояндаи мо зиндагӣ кунад, осоишта зиндагӣ кунад. Ба маълумоти пешакӣ, танҳо аз Хистеварз се нафар куштаву ҳудуди 20 кас захмӣ шуданд. Мақомоти Тоҷикистон то ин дам марги 41 нафарро дар даргирии ахир тасдиқ карда гуфтанд, аксари онҳо ғайринизомиёнанд. Радиои Озодӣ бо такя ба манобеи худ, шабакаҳои иҷтимоӣ ва мақомоти расмӣ номи беш аз 60 шаҳрванди кушташудаи Тоҷикистонро рӯйхат кард. Ин феҳраст ғайрирасмӣ ва нопурра аст. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров.